ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия, хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаи мо дар бораи ҳамин мошини фурӯшӣ мешавад. навора пурра то охир тамошо кунед, ҳамаи маълумотошро метем, сол, ҳуҷҷат, нарх навош, ҳамаи маълумотошро метем. То охир тамошо кунед, маслиҳати хуб карда харидори аниқ шуда баъдан занг мезанед. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ. савдош дар пеши мошинай, устодотон қайти рост меяйн, мошина мебинед, савдоша мекунед. солиш 2002, мотор 2 бензин, Mercedes Benz C-класс 203 кузов. мошин бародарон нахадуай. солона ҳуҷҷат надорад, утилизатсия дорад. якта ҳуҷҷат мекунед. агар хоҳиш дошта бошед, яду корҳои косметикӣ дорад, вайша мекунед, ҳай карда мегардед. мошин дигар ягон камбудӣ надорад. خب از طرف تکنیکی، از طرف کسمتیکی یادو کارهای مایده چایده دارد. خب استادتون قطعی راست میین پیشی ماشین مصلحت کرده بعدا خریداری میکنین. اکنون مایده درونی ماشین همون نشان میتیم. مانا بسم الله الرحمن الرحیم. مانا حالت افشیفکش. خب 4 تا الکتروپاکت مولتی رولای همون вақто хоб мана иш коробка механика, магнитофон, монитор, печка 100% кор мекунад без кондитсионер. мана чихол задагӣ, ҳолати потолок люк дорад. чӣ функсияе ки дорад ҳамаш кор мекунад. дӯстони азиз, мошина бемалол ҳай карда мегардед. мана ҳолати афшукаи дари қафо, ишам электропакет даруни мошин. ҳозир ав тарафам нишон медиҳем. мана ҳолати афшукаи дари ипараш, қафош, электропакет, ҳолати дарун. мошина мақсад гирифта бемалол ҳай карда мешавад. ҳамин корҳои косметикиша туғрӣ мекунед. тамом. адлакотник дигар ҳамин гуфтем чӣ функсияе ки дора ҳамаш кор мекунад. хоб нарх навои мошин, дӯстони азиз, нархоша қариб мондагием. пурсидем чанд додани дилиш чандай. нархша қариб мондагием. муомилаш камтарак ай. нарх навош 33 000 сомонай. камтарак муомила дора. савдои мошин дар пеш ай бародаро. харидорои аниқ иншоалло занг мезанед. муомилаи хуб карда шумода нархи дастрас карда метиҳад. балоношро нишон надодем. мана балонош дискаро хай дидем. дискои Mercedes резиноша ҳалиш мекунем. қафоша пеш мешида вали пешоли хеле ҳай мекунем. қафоша афкироб ҳалиш мекунем. мана пеша ипарам созай резинош 100%. ипара қафош ҳам соз будааст. ҳамин якта резина мемонед, ҳай мекунед. тамом. мана каси да маъқулай рост омода мегирен. адресҳоро гуфтем. рақамҳои телефон дар рӯи экран мешавад. телефон WhatsApp 24/7 кор мекунад. нарх навошам, нархаш дастрас ай. солиш 2002 гуфтем. бензин, мотори 2 турбо. марҳамат. харидорои аниқ ҳаракат кунед.